салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Сармураббии Барселона хави Баро барати бошгоҳ рӯйхати якчанд муҳофизатгароне ки мехоҳад онҳоро дар ҳайати Барселона бинад пешниҳод намудааст, вале музокироти ҳеҷ кадоме аз онҳо бо Барор анҷом наёфта истодаанд. ҳамлагари канории Барселона Усман Дембеле ки дар моҳи январ пешниҳоди идома додани шаҳрномаашро бо Барселона рад карда буд, билохира маҷбур мешавад ки тобистон шаҳрномаашро бо Барселона идома диҳад, зеро дигар ягон илоҷ надорад. Дастаи Вулверхэмптони Англия баъди натиҷаҳои олӣ нишон додани футболбозаш Адама ТРАОРЕ ки Барселона ӯро ба иҷора гирифтааст, барои трансфери пурраи ӯ мушкилӣ эҷод кардааст ва ояндаи ТРАОРЕ дар Барселона зери хатар қарор дорад. имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед вазъият дар дунё, махсусан дар Русия куллан тағйир ёфтааст ва якчанд рӯз мешавад ки монетизатсияи YouTube дар Россия кор намекунад ки ин яке аз даромади канали Барса ТЖ ба ҳисоб мерафт. мумкин ки ба наздикӣ боз YouTube-ро низ маҳкам кунанд. аммо шумо дӯстон метавонед моро дастгирӣ намоед. дар таги ҳар як видеое ки мо дар канали худ мепартоем кнопкаи спасибо аст ки мумкин як қисми подписчикон аҳамият дода бошанд. шумо бачаҳои оча метавонед тариқи ин кнопка моро дастгирӣ намоед. ҳазор раҳмат. акнун мегузарем ба хабарҳо. хави ба директорони Барселона рӯйхати чанд муҳофизатгареро ки мехоҳад дар ҳайаташ дошта бошад пешниҳод кардааст, вале мутаассифона музокироти бисёре аз онҳо бо Барор анҷом наёфтанд. ҳадафи нахустини хави барои пурқувват сохтани хатти муҳофизаи Барселона муҳофизатгари Милан Тео Эрнандес буд, вале Милан барои трансфери ӯ бештар аз 50 миллион евро талаб намуд ва худи Тео Эрнандес низ розӣ нагардид ки маоши пасттар дошта бошад назар ба маошаш дар дастаи Милан. варианти дуюм Хосе Гая муҳофизатгари Валенсия буд, вале Валенсия барои гузариши Гая аз Барселона 20 миллион евро талаб кард. Барселона чунин маблағи гаронро барои футболбозе ки ҳамагӣ як соли дигар муҳлати шаҳрномааш боқӣ мондааст пардохт карданро дуруст намешуморад. Барса ба воситаи Матео Алемани мехоҳад ки Гаяро розӣ кунад ки шаҳрномаашро бо Валенсия идома надиҳад ва як соли дигар дар дастааш баромад намуда соли дигар ҳамчун агенти озод ба Барселона биёяд. бо вуҷуди муносибатҳои хуб доштанаш бо Матео Алемани, Гая чандин бор аст ки ошкоро мегӯяд ки идома додани шаҳрномааш бо Валенсия дар ҷои аввал қарор дорад ва шубҳанок аст ки ӯ як соли дигар дар Валенсия баромад намуда ройгон ба Барселона биёяд. варианти беҳтарин ҳамон Алехандро Грималдо муҳофизатгари Бенфика аст ки таҷрибаи калон дар чемпионати Португалия гирифтааст ва 4 соли дигарро дар мактаби Ла Масия гузарондааст ки инро хави хеле хуб қадр мекунад. шаҳрномаи ӯ низ то соли 2023 давом дорад ва Барселона бештар аз 4-5 миллион барояш евро пардохт намекунад. ба ҳамин хотир агар трансфери Грималдо низ қатъ гардад, ду варианти дигар боқӣ мемонад. Алекс Марино аз дастаи Бетис ки 3 мавсим пайи ҳам натиҷаҳои назарраст нишон медиҳад ва хави Галан муҳофизатгари дастаи Уэска. кадоме аз инҳо ба фикри шумо дӯстон варианти беҳтарин мегардад барои Барселона? дӯстон, чӣ хеле ки медонед имшаб Барселона дар меҳмонӣ бо Элче рақобат мебандад ва умедворем ки шогирдони хави мухлисонро хафа намекунанд. ба ғайр аз ин дар дигар чемпионатҳо тоб рақобатҳо моро интизор аст. барои бозам ҷолибтар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Барса ТЖ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳамлагари канории Барселона Усман Дембеле дубора ба ҳамдастояш иброз намуда истодааст ки намехоҳад Барселонаро тарк намояд, вале наздикони ӯ то ҳол бо рӯбарияти бошгоҳ ба алоқа набаромадаанд. Дембеле баъди сармураббии Барселона гардидани хави ва таҳти рӯбараи ӯ фаъолият карданаш бисёр мехоҳад ки ҳамкориро бо хави идома диҳад, вале агенти Усмон Мусо Сисоко фикру ақидаи дигар дорад. дар Барселона пай бурданд ки эҳтимолан Сисоко бо кадом дастаи Аврупо қарордоди пешакӣ дорад ва дар сурати агенти озод овардани Дембеле мукофотпулӣ хеле гарон мегирад. акнун баъди анҷоми равзанаи трансфери зимистона чандин бошгоҳе ки хоҳиши трансфери Дембелеро доштанд дархосташонро бозпас хонданд ва акнун ояндаи Дембеле бо талаботҳои агенташ номаълум боқӣ мемонад. баъди оне ки Ювентус дар Суперлига бо Барселона ҳамкор шуд, намехоҳад ки бо ин даста душманӣ дошта бошад, бо вуҷуди он ки ба Дембеле пешниҳоди гузариш намуда буданд. дархосташонро бозпас хонданд ва пулҳоро барои трансфери Душан Влахович сарф карданд. эҳтимолан Дибала низ шаҳрномаашро бо Ювентус давом медиҳад. ба ҳамин хотир дарҳои ин даста барои Дембеле баста шуданд. дастаи Челси низ аз фикри трансфери Дембеле даст кашид, зеро на он қадар ба ӯ эътимод доранд. илова бар ин, баъди рафтани
Роман Абрамович аз Челси ояндаи бошгоҳ номаълум аст ва ҳоло муваққатан ҳама гуна гузаришҳоро қатъ карданд. Дастаи ПСЖ ва Бавария низ расман тасдиқ карданд ки онҳо барои гузариши Дембеле мубориза намебаранд. Ягона дастае ки то ҳол мақсади гузариши Дембелеро дорад ин Манчестер Юнайтед аст, вале Барселона набояд дубора барои Дембеле идомаи шартномаро пешниҳод намояд. Бояд Барса интизор шавад ки худи Дембеле аз ноилоҷӣ маҷбур гардад ки дар Барселона боқӣ монад. Шумо чӣ мегӯед дӯстон? Роҳбарати Барселона аз натиҷаҳои нишондодаи Адама ТРАОРЕ дар бозиҳои охир ҳайрон монданд ва сахт мехоҳанд ки ӯро пурра футболбози Барселона намоянд, вале каталониҳо намехоҳанд ки барои ТРАОРЕ ба дастаи Вулверхэмптон 30 миллион евро пардохт намоянд. Барса тасмим гирифтааст ки дар ҳама ҳолат ТРАОРЕ бояд дар мавсими оянда низ футболбози Барселона бошад, вале то ҳол роҳи ҳалли ин мушкилиро бо дастаи Вулверхэмптон пайдо накардааст. Агенти ТРАОРЕ Жорже Мендеш якчанд варианти поён фаровардани нархи футболбозро омӯхта истодааст. Муносибати Жорже Мендеш бо роҳбарияти Вулверхэмптон дар сатҳи олӣ қарор доранд ва онҳо ҳатман яке аз пешниҳодҳои Мендешро қабул мекунанд. Варианти асосӣ бе ягон маблағи иловагӣ иваз намудани Тринкау бо ТРАОРЕ буд, вале натиҷаҳои Тринкау Вулверхэмптонро қаноатманд накард ва онҳо ин пешниҳодро рад карданд. Эҳтимолан Вулверхэмптон дар ивази ТРАОРЕ Рики Пушро талаб мекунад ва агар ин вариантам ҷонибҳоро розӣ нагардонад, ТРАОРЕ бо Вулверхэмптон шартномаашро идома медиҳад ва Барселона боз як соли дигар ӯро ба иҷора мегирад. Ба ҳамин тамом дӯстон, дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.